ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, қарор дорем дар Тоҷикистони азиз, хусусан дар ноҳияи Фархор, ҷамоати ватан ва деҳаи себи сирхи ҳамроҳи падаро мақсад бародаро ҳастанд. Бародаро азиз, инҷа карта парта мо мондагӣ нестем, ин намемонем. Фақат як мотиватсия барои бананг ба номусҳои тамоми тоҷикистониё, хусусан мардими ноҳияи Фархор ва ҷамоати ватан и деҳаи себи сирх. Бародаро азиз, алҳамдулиллоҳ падаро бародаро алҳамдулиллоҳ чикор кардиян? саҳм гузоштиян ва саҳм гузошта истодиян ва сарҷамона мехоҳанд ки ҳар як гӯшаю канори ватанро обод кунанд, хусусан барои роҳсозӣ тахминан 5-6 километре ки дар ҳамин дарини деҳа ҳастанд, бояд ҳамҷоро рост кунанд. Бачаҳои азиз, то ҷое ки ман фаҳмидам айди 1700 хато накунам то 69 таваллуди 69 66 65, яъне ки нанг номуси тоҷикиву инсоният бедор мекунем. Хусусан ҳамин навори манам як мотиватсия. ҳамҷа падаро омадан истодагиян раҳмат барои хизмат ки, яъне дурустараш дӯстон азиз, чӣ гуфтанем, ҳар як шахсе ки дар инҷа истодан ино масъулои ҳамин деҳа ҳастанд. аз шумо хоҳиш мекунам бародаро, кадме ки ҳамин навора мебинӣ, ҳамин раисора биёве саҳмтуна бигузоре. мо ки агар пас аз сари мо бо фарзандои морам дар инҷа чикор мекунанд, зиндагӣ мекунанд, хеле ки меган ҷаноби олӣ, ҳар як гӯшаву канори ватана бояд мо сарҷамона обод кунем. Падаро дар ҳамҷа ҳастанд мардими деҳаи себи сирх, ҷамоати ватан, ноҳияи Фархор, медунем инҷа бананг ва номус пулдоро бисёр ҳастанд. Ягон таи шуморо хоҳиш намекунем, илтимос намекунем биё кӯмак кунем, аммо хоҳиш мо ҳамин ки танҳо нагзоре сарҷамона бародаро дар ҳамолати сохтани ҳамин раҳ азоб бикашанд. аллоҳ бурборию барака дар шумо бите. падарҷон, як дуо ку мо бирем. парвардигоро ҳамаи мое ки самшуна дар ҳамин раҳсозӣ гузоштанд баракат биёванд. саломат бошед. бачаҳо блогеро айҷа бисёр ҳастанд, хусусан акаи раҳимҷон, илтимос биёед саҳм гузоре, яъне дурустараш ки карта иҷозатам нест, аммо саҳм гузоштан паси экран мотиватсия додан. на танҳо мо группа ба группа бояд сарҷамона биёем. агар дигар ноҳияҳоям бошад, хоҳиш мекунам саргузашт каре биё ҳамин бародар дар бари падаро ҳичи не, як пиёла чой шоге, як дуо бите бире. аллоҳи ватани моро ободин. Саломат бошед.